хуб аст ки имрӯзҳо наврасону ҷавонони мо тарзи ҳаёти солим интихоб карда аз корҳои беманфиат дурӣ ҷуста бо ҳамин роҳ ҳам ба варзиш ба таври касбӣ машғул мешаванду ҳам парчамбардори миллату давлати хеш хориҷ аз кишвар мегарданд. дуруд тамошобинони азиз, ин лаҳзаҳо як меҳмоне дорем ки сину солашон 17 сол аст ва он яке аз варзишгарони фаъоли кишварамон бигӯем хато намекунем, аз навъи варзиши таеквондо ВТФ аст. биед бо он кас ошно мешавем ва ҳамроҳ бо ӯ суҳбат мекунем ки чӣ гуна дастовардҳо доранд ва чӣ гуна тавонистанд бо ҳунару маҳорати худ дар сатҳи ҷаҳонӣ кишвари азизамон Тоҷикистонро маърифӣ карданд. Хуш омадед Муниса ба барномаи мо. Ассалому раҳмат барои таклиф. Саломат бошед. Хуб Муниса, пеш аз он ки дар бораи ана ҳамон дастоварде ки ҳамин чанд рӯз қабл шумо ба даст овардед, яъне медали тиллоро касб кардед, дар бораи он суҳбат бикунем ва дигар мусобиқоте ки масалан шумо пештар дар кишварҳои хориҷ ширкат карда дастболо шудед, музаффарият касб кардед, парчамбардори миллату давлати хеш гардидед, яъне дар бораи онҳо суҳбат бикунем. Мехостем каме дар бораи ҳамон дебучаи ҳаёту рӯзгори шумо суҳбат бикунем, яъне аз он огаҳ бишавем ки аз кай боз ба варзиш машғул ҳастед ва чаро маҳз интихоб кардед навъи варзиши таеквондо ВТФ-ро? Чун то он ҷое ки мо огаҳем, иттилоъ дорем, навъи варзиши ВТФ яке аз навъҳои варзиши каме агар бигӯем шадидтар ҳам ҳаст, сахттар ҳам ҳаст, хато намекунем, яъне дар он зарбаҳои шадид дида мешавад. Хуб, сухан бо шумо. Ман дар ин намуди варзиш аз синни 13-солагӣ тамринро сар кардам ва ман аз синни 13-солагӣ вақте ки тамрин мекардам дар мусобиқаҳои на он қадар калон буд, дар мусобиқаҳое ки дар Тоҷикистон баргузор мегардид, байналмилалию ҷумҳуриявӣ, дар он ҷо иштирок мекардам. Дар ин намуди варзишро тамринкуниро сар кардам. Аввал дар мусобиқаҳое ки дар Тоҷикистон баргузор мегардид, дар ин мусобиқаҳо иштирок мекардам ва ман дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок кардам, сазовори ҷойҳои аввал гаштам ва баъд ман боз дар мусобиқаҳои байналмилалие ки дар Тоҷикистон баргузор мегардид, дар он мусобиқаҳо иштирок кардам ва дар он ҷо ҳам хушбахтона сазовори ҷои аввал мегаштам. Гуфтед ки аз синни 13-солагӣ машғул ҳастед, машқу тамрин мекунед дар навъи варзиши таеквондо ВТФ. Таеквондо ВТФ навъи варзиши олимпӣ аст. ба ҷуз ин боз чӣ гуна фарқият дорад масалан таеквондо ВТФ аз таеквондо ИТФ? Таеквондо ВТФ ин тамринҳои мо шадидтар мебошад, дар мусобиқаҳо шадидтар мегузаранд. Хуб, аз гуфтаи шумо ҳамин гуна хулоса карда мешавад ки масалан шумо чунон ки гуфтед машқу тамринҳоятон шадидтар аст, мусобиқаҳо шадидтар мегузаранд. Барои шумо ҳамчун як гулдухтар масалан падару модар зид набуд дар он сурате ки масалан медонистанд ё ки онҳоро пеш аз он ки шумо ба ин навъи варзиш машғул бишавед огоҳ кунонданд ки ин навъи варзиш шадидтар аст, шояд Муниса ба ин навъи варзиш машғул нашавад, ба дигар навъи варзиш машғул бишавад, яъне онҳо розӣ буданд? Бале, вақте ки ман ин намуди таеквондо ВТФ-ро дидам ва хостам ки тамрин намоям, ман бо падару модарам гап задам ва онҳо ба ман гуфтанд ки таеквондо ВТФ ин намуди варзиши хеле шадид мебошад, ту бояд онро вақте ки машқро сар кардӣ, онро бояд то охир барӣ. Ба ман фаҳмонданд ва ман яъне ба шумо маслиҳатҳо доданд, насиҳат ҳам карданд? Бале, ва ман гуфтам ки ман мехоҳам ки дар ин намуди варзиш тамрин намоям ва ман дар мусобиқаҳои байналмилалӣ мехоҳам иштирок кунам ва онҳо розӣ шуданд ва ман машқу тамринро сар кардам. Хуб, то он ҷое ки маълум гашт, яъне падару модар огаҳ буданд ки навъи варзиши таеквондо ВТФ шадидтар аст, масалан душвортар аст нисбат ба дигар навъҳои варзише ки масалан онҷо зарбу лат мисол дида мешавад. аз узви оила ягон нафар варзишгар ҳаст? Падарам вақте ки ҷавонтар буданд, он вақт онҳо ҳам бо варзиш машғул буданд. Бародару апаи ман ҳам низ дар намуди таеквондо ВТФ дар хурдсолӣ онҳо машқу тамрин карда буданд.
яъне оилавӣ интихоб кардед тарзи ҳаёти солимро. бале. ин як намунаи ибрат ҳаст, фикр мекунам, на фақат барои дигар аъзоҳои оила, яъне дар назар дорам фарзандони кӯчакта, балки барои ҳама оилаҳои Тоҷикистон ки бояд тарзи ҳаёти солимро интихоб кунанду ба варзиш машғул бишанд, зеро ин на фақат солимии организми онҳоро нигоҳ медорад, ҳамчунин метавонанд бо масалан ба таври касбӣ машғул шудан ба он парчамбардори миллат бигарданд, соҳиби масалан ному унвону ифтихори кишвари худ бошанд. хуб Муниса, бо гузашти вақт чӣ гуна ки шумо гуфтед, ҳангоме ки интихоб кардед ин навъи варзишро, яъне машқу тамрин кардед ба ин навъи варзиш, 13 сол доштед. Алон чанд сол доред? 17. алон 17 сол, яъне 4 сол мешавад ки ба ин навъи варзиш машғул мешавед. Мехостем акнун бидонем ки аввалин масалан мусобиқаҳое ки шумо чӣ дар дохили кишвар ва чӣ мусобиқаҳое ки байналмилалӣ шуда мегузаштанд дар кишварамон иштирок мекардед кай буд? Яъне шурӯъ аз ана ҳамон синни 13 солагиятон буд ё ин ки бадтар? Аз синни 13 солагӣ не, балки вақте ки ман 1 сол машқ кардам, он вақт каму беш мусобиқаҳоро фаҳмидам, дар мусобиқаҳои даруни кишвар иштирок кардам ва вақте ки мураббии ман дид ки ман метавонам баромад карда дар мусобиқаҳо, аз ҳамон вақт маро ба мусобиқаҳои хориҷа хостанд барам ва ман дар он ҷо иштирок кунам. яъне пеш аз он ки масалан шумо ба мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ раҳсипор бигардед, дар мусобиқоти дохили ҷумҳурӣ иштирок кардед, дуруст? бале. хуб чӣ гуна мегузашт масалан аввалин қадамҳоятон бо иштирок кардан дар мусобиқоти сатҳи ҷумҳур? ҷойҳои аввалро касб мекардед? бале, ман аз солҳои 2016 то инҷониб дар ҷумҳурии Тоҷикистон сазовори ҷойи аввал мебошам. Дар мусобиқаҳои байналмилалиам низ аз соли 2017 иштирок кардам ва то ҳол дар ҷойи аввал мебошам. хуб Муниса, биед аз як мусобиқае ки шумо дар дохили кишварамон иштирок кардед як навор тамошо мекунем, пас он боз бармегардем сари суҳбатамон. Чӣ гуфтед? Баш. баъд аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед. Биданагони азиз, баргаштем сари суҳбатамон ҳамроҳи яке аз варзишгари наврасу ҷавони кишварамон Муниса Ойматова. Хуб Муниса, ҳаминро бояд ёдрас бишавем ки шумо хурдтарин, яъне наврастарин меҳмони мо ҳастед дар барномаи Ҷаҳонзеб. Нобаста аз он ки масалан 17 сол доред, вале дастовардҳоятон хеле зиёд аст. Чӣ гуна ки мо огаҳӣ пайдо кардем, шумо соли гузашта 7 медали тилло ба сабади медалҳои тиллои Тоҷикистон ворид кардед. ин хеле ҳам як ифтихори бузург аст. Аҳсан барои шумо. کمی دیگر صحبت بکنیم اطراف مسابقاتی که در کشورمون میگذاشت، پس اون میگذاریم به مسابقات سطح جهانی. در مسابقاتی که در داخل کشورمون اشتراک میکردید، بهترین و مثلا خاطرماندترینشون برای شما کدام ها بود؟ مسابقه‌ای که در تاجیکستان برگزار گردید بین‌المللی بود. در اینجا از ازبکستان، از قزاقستان، قرغیزستان، افغانستان اشتراک کردند و رقیبان من از ازبکستان و دیگر جاها بودند و وقتی که من چند محاربه رو
гузаштам дар муҳорибаи финалӣ ман бо рақиби узбек ки дар Узбекистон ӯ ҷои аввал буд, бо ӯ вохӯрдам ва мо бо ӯ муҳориба кардем ва дар охир ман ӯро бо 1 хол мағлуб кардам. Ин хеле хотирмон буд. яъне мусобиқаҳое ки дар дохили кишварамон гузаштанд, вале дар сатҳи байналмилалӣ буд, яъне мусобиқаҳои байналмилалӣ буданд, онҳо бароятон хотирмонтар аст нисбат ба мусобиқоте ки масалан дар сатҳи ҷумҳур мегузашт. Бале. хуб, шумо соли гузашта 7 медали тилло ба даст овардед. биёед аз ин мусобиқаатон ҳарф бизанем. Чӣ гуна шурӯъ шуд? яъне аввалин мусобиқаатон дар сатҳи ҷаҳонӣ кай буд? Дар соли 2019 дар моҳи январ буд. Он вақт дар мусобиқаи Аморати Муттаҳидаи Араб иштирок кардам. Чӣ нав мусобиқа? Фуҷайра Open ки дар Фуҷайра баргузор шуда буд. Ӯ рейтинги ҷаҳонӣ дошт. Ин якумин мусобиқаи ман буд. Якунин мусобиқаатон дар сатҳи ҷаҳонӣ? Дар сатҳи ҷаҳонӣ. Баъд аз тамриноти масалан 3-4 солатон? Бале, 3 сол. Ва ман дар он ҷо ду рақиби худро мағлуб карда будам, вале дар финал ман рақиби ки аз Таиланд буд, ӯ барвақтар сар карда буд мусобиқаҳои ҷаҳониро. Ӯ маро бо якчанд хол мағлуб кард. Ва ман дар аввалин мусобиқаатон шумо сазовори ҷои дуюм гашта будам. Вале ман дар пеши худ мақсад мондам ки дар соли оянда дар ҳамин мусобиқа иштирок кунам ва сазовори ҷои аввал гардам ва ин мақсади ман амалӣ гардид. яъне ҳамин чанд рӯз қабл шумо дар ин мусобиқаи бонуфи сатҳи ҷаҳонӣ ҷои аввалро касб кардед. хуб, яъне аз соли 2019 шурӯъ кардед иштирок дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳониро ва он ҳам аввалинаш дар Аморати Муттаҳидаи Араб гузашт. Пас он боз дар кадом мусобиқот ширкат кардед? боз дар мусобиқае ки дар Қазоқистон баргузор гардид. Ин мусобиқа ҳам низ байналмилалӣ буд. дар он ҷо ман сазовори ҷои аввал гаштам. баъд аз касб кардани зинаи аввал шумо чемпион шудед? Бале. чемпион дар сатҳи Осиё, ҷаҳон, чӣ гуна? Дар сатҳи байналмилалӣ. дар сатҳи байналмилалӣ. хуб, мусобиқаҳое ки аз навъи варзиши таеквондо ВТФ дар сатҳи байналмилалӣ гузаронида мешаванд, одатан аз чанд кишвар иштирок мекунанд? ва лутфан бигӯед ки варзишгароне ки масалан аз дигар кишварҳо дар ин мусобиқот иштирок мекунанд, аз варзишгарони мо чӣ фарқ дорад? Варзишгарое ки аз дигар давлатҳоянд, онҳо бисёр мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонию байналмилалӣ иштирок мекунанд ва онҳо таҷрибаҳои хеле нағз доранд. Барои ҳамин онҳо аз мо камтар фарқ мекунанд ки мо мусобиқаҳои берун аз кишвар кам иштирок мекунем. яъне гуфтанед ки таҷриба ҳамон вақт зиёд мешавад ки шумо дар сатҳи ҷаҳонӣ зиёд дар мусобиқот иштирок мекунед. дар мусобиқаҳое ки байналмилалӣ мебошад, дар онҳо иштирок мекунам. Дар он ҷо зиёда аз 60 давлат, боз зиёдтарам метавонанд шаванд, давлатҳо иштирок мекунанд. Ва ман дар мусобиқае ки дар Корея баргузор гардид, дар он ҷо 2 мусобиқа баргузор гардид, иштирок кардам. Аввалин мусобиқа ин дар Чунчион буд, Чунчион Open иштирок кардам ва дар он ҷо рақибони ман аз давлатҳои Монголия, Корея, дигар давлатҳои бисёр иштирок карданд. Аз онҳо будам ва ман рақиби якуми ман аз Монголия буд. Ман ӯро бо холҳои хеле зиёд мағлуб кардам
ва дуввумин рақиби ман ин аз ҳамон худи Корея буд, ки ӯро ҳам мағлуб кардам ва дар муҳорибаи финалӣ бо Россия, ки варзишгар аз Россия буд, бо ӯ муҳориба кардам. Бале ман бо хатогиҳо рӯй додам. Вақте ки ӯ як-ду хол аз ман гирифт, ман хеле саросима шуда мехостам, ки он холҳоро гирам ва ман ба тарафи ҳамон рақиб бисёр ҳамла кардам, вале як-ду холи дигар аз даст додам ва бо ҳамин сабаб ман дар ин мусобиқа сазовори ҷои дуюм гашта будам. Вале баъд аз як ҳафта пас боз як мусобиқаи дигар дар ҳамон Корея баргузор гардид, Кумёнгуп. Дар он ҷо иштирок кардам ва ман медонистам, ки ҳамон рақибе ки дар финал бо ман буд, дар ҳамин мусобиқа ҳам низ иштирок мекунад. Ӯ рақиби ман мебошад ва ман дар пеши худ мақсад мондам, ки ӯро дар ин мусобиқа мағлуб кунам, бо ин хатогиҳо рӯй надиҳам. Ва вақте ки мо дар ҳамон мусобиқа рафтем, дар он мусобиқа ман 4 рақибро мағлуб кардам, сазовори ҷои аввал гаштам. ҳамон рақибе ки маро мағлуб карда буд, дар рақибе ки ман ӯро мағлуб кардам, дар ҳамон мағлуб шуд. Ва ман хеле хурсанд шудам, ки ҳамон рақибе ки дар финал маро мағлуб кард, ӯ сазовори ҷой нашуду, ман ҷои аввалро гирифтам. ин аз як тарафи масалан барои шумо шонс буд, бигӯем ки аги имконияте буд ки бо он дигар мусобиқа накунед, вале шумо тайёр будед ки бо мусобиқа бикунед, ӯро мағлуб бисозед. Бале, ман тайёр будам, вале ӯ аз ҳамон рақибе ки ман мағлуб кардам, аз ҳамон мағлуб шуда буд ва ман хеле хурсанд шудам. хуб, варзиш ин ҳамин гуна лаҳзаҳое дорад, ки намедонед ҳангоми аз дар ба дар гузаштан масалан ки ғолиб мешавад, ки мағлуб мешавад. ин як таваккал аст, фикр мекунам. аммо бо вуҷуди ин варзишгар бояд дар ҳама ҳолат тайёр бошад. хуб, шумо гуфтед ки 2 мусобиқа буд, яъне қаблан огаҳӣ доштед ки унҷо 2 мусобиқа баргузор мешавад. ман мехостам бидонам, ки масалан дар як муддати кӯтоҳ як мусобиқа ҷамъбаст шуд, ҳафтаи баъд боз як мусобиқаи дигар шурӯъ шуд. барои варзишгар душвор нест? Варзишгарон бисёр мехоҳанд, ки вақте ки як мусобиқа иштирок мекунанд, дар ҳамон давлат низ боз мусобиқа бошад, ки онҳо бо як рафтан 1-2-3 мусобиқа иштирок кунанд. ва вақте ки ин хел мусобиқаҳо бисёр мешавад, ин хеле нағз мебошад. яъне аз як тараф метавонед таҷрибаи хуб ҳам ба даст биёред дар як муддати кӯтоҳ ва агар масалан ғолиби он мусобиқаҳо бишавед, яъне боз дар як муддат метавонед медали тиллои он мусобиқаҳоро ба даст биёред. Бале. Муниса, медонед ман дар чӣ дар ҳайрат мондам? Масалан вақте пештар шумо гуфтед, ки вақте ки варзишгарон дар мусобиқаҳо зиёд иштирок мекунанд, мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ, таҷрибаашон зиёд мешавад ва ин як имконияте медиҳад ба онҳо, ки бо боварӣ, бо иродаи мустаҳкам дар дигар мусобиқоти хориҷ аз кишвар, ки минбаъд кӯшиш мекунад, ки дар онҳо иштирок бикунад, ба онҳо ҳамин гуна имконият медиҳад, ки бо иродаи мустаҳкам, бо боварӣ дар он гуна мусобиқаҳо иштирок бикунанд. аммо шумо дар як муддати кӯтоҳ, масалан дар як сол агар бигирем, шумо шурӯъ кардед аз аввали соли 2019 иштирок дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳониро, шумо тавонистед дар чандин мусобиқот ғолиб биёеду масалан медали тилло касб бикунед. ана ин чиз маро ҳайрон мекунад. ман фикр мекунам, шояд таҷриба не, шояд иродаи мустаҳками ан ҳамон варзишгар бошад, шояд ан ҳамон боварии пурраи ан ҳамон варзишгар ба худ бошад, ки ӯ новобаста аз он ки таҷриба дорад надорад дар сатҳи байналмилалӣ, яъне бо иштирок дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ дастболо бишавад дар мусобиқот. ҳамин гуна аз фикр мекунам. хуб, ин ҳам як амале аст аз ҷониби шумо варзишгарон, аз ҷониби шумо алалхусус варзишгар духтарон, ки моро ҳайратзада мекунад. ва барои ин ба шумо офарину таҳсин мегӯям.
хуб Муниса, чӣ гуна ки аз навор дидем, дар ҳақиқат варзиши таеквондо ВТФ яке аз навъҳои варзиши шадид аст. Онҷо шумо бо даст, бо пой масалан зарба мезанед. Фикр мекунам ки на ҳар масалан гулдухтар иродаи онро дорад, тавони онро дорад ки дар ин навъи варзиш истодагарӣ бикунад. мақсади шумо чист? Оянда мехоҳед ки ҳамин навъи варзишро идома бидиҳед? Дар оянда ман мехоҳам ки дар мусобиқаи аввал ҷаҳонӣ иштирок кунам, дар он ҷо сазовори ҷой нағз гардам. Боз ман мехоҳам ки машқу тамринро зиёд кунам, дар олимпиада иштирок кунам, рӯйхат гирам. Ва ман дар соли дигар дар мусобиқае ки дар София баргузор мегардад, чемпионати ҷаҳон мебошад, дар он ҷо мехоҳам иштирок кунам ва ҳамаи ҳамин машқу тамринҳои ман барои ҳамин мебошад ва мехоҳам ки сазовори ҷои аввал гардам. мо бовар дорем, чунончи шумо тавонистед ҷойҳои арзандаро касб бикунед ва медали тилло ба даст биёред. Ба он низ бовар дорем ки ҳам дар мусобиқоти олимпӣ иштирок мекунед, ҳам дар чемпионати ҷаҳонӣ ки соли оянда баргузор мегардад. Аммо медонед чӣ Муниса, чун имсол олимпиада баргузор мегардад ва чӣ гуна ки навъи варзиши таеквондо ВТФ навъи варзиши олимпӣ аст, мехостем бидонем ки шумо то ба он ки иштирок бикунед дар мусобиқаи олимпӣ, алон чӣ корҳоро ба сомон расонидаед? Яъне бо иштирок дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ метавон гуфт ки шумо аллакай ана ҳамон то андозае битавонед ки дар мусобиқоти олимпӣ иштирок бикунед, яъне ба рӯйхати иштирокчиёни мусобиқаи олимпӣ ворид бишавед. Ман бояд мусобиқаҳое ки рейтинги ҷаҳонӣ доранд, дар ин мусобиқаҳо бисёртар иштирок кунам ва қаблан иштирок карда будед? бале, ман дар ҳамин моҳи март дар мусобиқаи чемпионати Осиё иштирок мекунам. Тайёрӣ дида истодаам ки дар ин мусобиқа иштирок кунам ва баъд аз вақте ки ман дар ин мусобиқа сазовори ҷой гаштам, ман дар интихобӣ, муҳорибаҳои интихобӣ иштирок мекунам ва пас маълум мешавад ки ман ба олимпиада рӯйхат гирифта метавонам ё не. хуб, гуфтед ки баъд аз иштирок дар мусобиқаи осиёӣ ва агар шумо ҷои намунавиро касб бикунед, яъне ҷои фарқ надорад, ҷои якум, дуюм, сеюм? Ин мусобиқа мусобиқаи чемпионати Осиё мебошад. Ман агар дар ин мусобиқа сазовори ҷои аввал гардам, холи ман зиёдтар мешавад ва имконият барои иштирок кардан дар бозиҳои олимпӣ боз ҳам наздиктар мешавад. Пас аз як моҳи мусобиқаи Лубнон, ман дар моҳи октябр дар мусобиқаи Бухоро Опен иштирок кардам ва дар ин мусобиқа низ ман сазовори ҷои аввал гашта будам ва хеле муҳорибаҳои нағз буд. Дар ин мусобиқа ман 4 рақиби худро мағлуб кардам. 4 рақибро дар як мусобиқа мағлуб кардан фикр мекунам осон нест. ҷои аввалро касб кардан ин худ осон нест. Мусобиқаҳое ки масалан дар соли 2019 шумо иштирок кардед дар онҳо ва чуноне ки як онҳоро қисса кардед, метавон гуфт ки якеаш аз дигареаш бароятон масалан хотирмонтарин буд, дӯстдоштатарин буд? Аз ҳама мусобиқае ки ба ман хотирмон буд, ин мусобиқаи Бейрут мебошад. Вақте ки ман дар ин мусобиқа сазовори ҷои аввал гаштам, парчами давлат парафшон шуд. Он вақт рақибони ман ва дигар варзишгаронам ҳайрон мешуданд ки ин Тоҷикистон дар куҷо мебошад, чӣ гуна? Яъне варзишгар аз куҷост, аз кадом давлат аст, масалан кишварашон дар куҷо ҷойгир аст, ҳамин хел? Бале. Шумо барои масалан иштирок дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ, пеш аз он ки масалан бираведу дар ин мусобиқаҳо иштирок бикунед, тамринҳоятон чӣ гуна мегузашт? Дар кишвари худамон дар кадом масалан толор машқу тамрин мекунед? Мураббиятон кист? мехостем каме дар бораи ин иттилоъ бидиҳед. Мураббии ман Қодиров Шамсулло мебошад. Ӯ маро пеш аз ҳар як мусобиқае ки мо сафарбар мешудем, машқу тамринҳоро зиёд мекард. Мо дар як рӯз 2 маротиба машқ мекардем, саҳар ва бегоҳ. Ва чӣ хатогие ки ман мекардам, ҳамаи онҳоро мефаҳмонд ва ман он хатогиҳоро ислоҳ карда боз ҳам пештар мерафтам ва ин барои ман хеле нағз буд.
ман фикр мекунам музаффарияти шумо бевоситаи музаффарияти устодатон аст, музаффарияти ана ҳамон муҳите аст ки шумо дар он тарбияи варзишӣ мегиред, ана ҳамон хонаводае аст ки масалан онҷо варзиш дар зинаи аввал қарор дорад. аз ин ҳам вобаста аст фикр мекунам. яъне музаффарият касб кардани шумо, музаффарият касб кардани як нафар навраси тоҷик, он ҳам дар сатҳи ҷаҳонӣ. интихоби тарзи ҳаёти солим, яъне мунтазам ба варзиш машғул шудан на фақат рӯҳу ҷисмро бардаму саломат боқӣ хоҳад монд, балки ба тарзи касбӣ ба он машғул шудан ҳар як шахсро матину боирода ва кордону корчалон мегардонад. бо ҳамин мақсад наврасони ин толор ба навъи варзиши таеквондо ВТФ машғуланд ки дар қатори онҳо духтарон низ фаъоланд. Муниса Ойматова аз ҷумлаи он гул духтаронест ки ба ин нав варзиш ба таври касбӣ машғул аст. ин тарзи тамрин ӯро аллакай муваффақ гардонидааст. аз музаффариятҳои ӯ устодаш низ ифтихор мекунаду бо виқор аз дастовардҳояш ҳарф мезанад. Муниса Ойматова яке аз варзишгарони беҳтарини ҳам толори варзиши гӯем, ҳам ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳам Осиёи марказӣ мебошад ки соли гузашта ба ҷумҳурии Тоҷикистон 7 медали тилло оварданд аз мусобиқаҳои рейтинги ҷаҳонӣ. имсол бошад низ дар мусобиқаи рейтингӣ ки дар шаҳри фуҷайраи Амурати Муттаҳидаи Араб баргузор гардид, фуҷайра опенҷидо буд. ӯ бо 4 рақиби худ дастболо гашта сазовори ҷои аввал шуд. Шамсулло Қодиров, устоди дараҷаи варзиши байналмилалӣ, мураббии Муниса мегӯяд ки ӯ духтари боҳуш аст. хислатҳое дорад ки на ҳар як варзишгар онро доро аст. Муниса хеле духтари фаъол мебошад, чи дар машқ, чи дар мусобиқаҳо худро хеле пуртоқат нишон медиҳад ва ҳар чизе ки хатогии ӯро ки дар вақти мусобиқа, дар равиши мусобиқа мефаҳмонид, то муҳорибаи навбатӣ ки пас аз ин муҳориба мебошад, ӯ худро ислоҳ мекунад ва беҳтарин хислаташ ҳамин аст ки гӯш мекунад ва ҳамон хатогиашро ислоҳ мекунад. ин на дар ҳама варзишгар дида мешавад. мақсади ҳар як варзишгари тамринкунанда дар ин толор муваффақ шудан аст. Мунисаву устодаш Шамсулло айни ҳол кӯшиш бар он доранд ки ба бозиҳои олимпӣ роҳхат биёбанд. Муниса қариб ки ба 10 давлат сафар кард соли гузашта. ҳамааш бо натиҷаҳои хуб, ҳамааш қариб ки тилло 2 нуқра буд. дар баъзе давлатҳо ҳатто Муниса байни калонсолон иҷозат додан иштирок карда, байни калонсолон низ ҷои аввалро сазовор шуда омад. ва мақсади мо бозиҳои олимпии 2024 сол буд ки дар Париж мешавад. азбаски ки иҷозат доданд ки 2003 солҳо, яъни 17 солҳо иштирок кунад, мо кӯшиш дорем ки Муниса дар ин мусобиқаҳои рейтингӣ ки дар Бейрут мешавад иштирок кунад ва квалификатсиони мусобиқа, яъне интихобӣ иштирок карда сазовори ҷо шавад ва роҳхат гирад ба бозиҳои олимпӣ. моро итминонамон комил аст ки варзишгарони мо имсол барои иштирок дар бозиҳои олимпӣ ҳама саъю кӯшиши худро мекунанд. ба ҳамаашон дар ин раванди фаъолияти варзишиашон муваффақият мехоҳем, алалхусус ба Муниса. ва дар охир барои Муниса Ойматова мегӯям ки ту бо ҳунару маҳорати варзишият ки тавонистӣ кишвари хеш дар сатҳи ҷаҳон чандин маротиб муаррифгар бошӣ, ҷаҳонзеб ҳастӣ. Муниса, то андозае бо шумо суҳбат кардем атрофи масалан мусобиқаҳоятон, атрофи фаъолияти варзишиятон, атрофи рақобатҳоятон дар сатҳи ҷаҳонӣ, атрофи музаффариятҳоятон, атрофи он ки масалан соли гузашта шумо боз ҳам агар такрор бишавад, инро бо ифтихор мегӯям ки 7 медали тилло ба даст овардед. чун имсол оғоз шуд ва аллакай моҳи сипарӣ шуд аз соли 2020, яъне мо қарор дорем дар моҳи феврал. чугуне ки мо масалан иттилоъ дорем, шумо чанд рӯз қабл аз як мусобиқаи бо нуфузи сатҳи ҷаҳонӣ омадед, онҷо низ музаффарият касб кардед, медали тилло ба даст овардед. яъне солро шумо бо музаффарият оғоз кардед ва мо итминонамон комил аст ки шумо имсолро низ бо музаффариятҳои беназир ҷамъбаст мекунед. хуб, биёед атрофи ана ҳамин мусобиқа ҳарф бизанем акнун. ман дар ҳамин сол мусобиқае ки дар Амурати Муттаҳидаи Араб баргузор гардид, Фуҷайра Опен иштирок кардам. ӯ рейтинги ҷаҳонӣ дошт, ҷидо.
дар ин мусобиқа хеле варзишгарони пурқувват иштирок карданд ва рақибони ман ҳам хеле пурқувват буданд. дар ин мусобиқа ман боз 4 рақиби худро мағлуб кардам ва хушбахтона сазовори ҷои аввал гаштам. дар ин мусобиқа хеле лаҳзаҳои хотирмон бисёр гузашт. рақобататон фаъолтар буд? Рақобатам фаъолтар буд ва онҳо зарбаҳои фаъолтар доштед шояд? бале, зарбаҳои фаъолтар доштам ва онҳо ҷои аввалро ба ман лоиқ донистанд. беҳтарин. шумо гуфтед ки лаҳзаҳои хотирмон дар ин мусобиқа зиёд буд. Якчандтошро нақл кардед. боз буд ягон ҳолат, ягон лаҳзае ки мисол шояд эҳсосотӣ шудед? бале, вақте ки ҳамин раундҳои асосӣ тамом шуданд, он вақт на рақиби ман медонист, на ман ки ғолиб мебарояд ва аз ҳамин сабаб ӯ ҳам ашк мерехт, ман ҳам ашк мерехтам ва вақте ки ин ашк аз зиқӣ буд. вақте ки доварон ғолибиятро ба ман доданд, он вақт ман ашки хурсандӣ. беҳтарин. билохир шумо ҷои аввалро касб кардед ва ғолибият насибатон шуд. ва чӣ гуна ки гуфтед, он ашки шодӣ буд бароятон. беҳтарин. ин як ифтихор аст, масалан вақте ки варзишгарони мо берун аз кишвар ҷои аввалро касб мекунанд, парчамбардори кишвар мегарданд, суруди миллӣ садо медиҳад ва фикр мекунам ки он ҷо тамоми ishtirokchiyon чӣ ки тамошобинон, яъне он нафароне ки мусобиқаро ба тамошои мусобиқа меоянд, онҳо баъд аз он ки масалан суруди миллии як кишвар садо медиҳад ва парчами давлаташон парафшон мешавад, ҳисси кунҷкобиашон онҳоро намегузорад ки аз он огаҳ нашаванд, иттилоъ пайдо накунанд ки ин варзишгар, масалан ин духтарак кист, аз кадом кишвар аст ки масалан ҷои аввалро касб кард. ва ин як сабабе мешавад ки онҳо иттилоъ пайдо бикунанд ки шумо аз кадом кишвар ҳастеду урфу одат, масалан забони он кишвар чӣ гуна аст. хуб, Муниса, фикр мекунам бо шумо дар бораи ҳамаи он мусобиқаҳое ки шумо дар он иштирок кардед суҳбат кардем. ҳамчунин дар бораи дастовардҳои шумо, дар бораи фаъолияти варзишии шумо. дар охири барнома мехостам бидонам ки шумо ҳамчун як наврас, ҳамчун як ҷавони фаъоли кишвар маърифии ватанро дар чӣ мебинед? ҳар як варзишгар мехоҳад ки вақте ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекунад, парчами худро баланд бардорад, суруди миллӣ садо диҳад ва ӯ бо ҳамин мақсад рафта мехоҳад ки тамоми Тоҷикистон бо ӯ фахр кунад. яъне маърифии ватанро шумо дар ҳамин се чиз мебинед: парафшон кардани парчами давлати худ, садо додани суруди миллӣ ва ифтихор кардани миллати тоҷик аз он ки ин гуна варзишгарое дорад ки Тоҷикистонро беён аз кишвар маърифӣ карда мешавад. беҳтарин, беҳтарин. хуб, Муниса, фикр мекунам то андозае бо шумо суҳбати хубе доштем. ташаккур бароятон барои як суҳбати хуб, барои як суҳбати хело ҳамсамимиятон ва барои он ки ба саволҳои мо ҷавоби худ дақиқ додед. шумо ҳам ташаккур ки даъват кардед. саломат бошед Муниса вону. ва ёдовар мешавем ки мақсади мо на фақат масалан маърифӣ кардани шумо барои тамошобин буд, яъне мақсадамон ин буд ки аз дастовардҳои шумо иттилоъи бештаре пайдо бикунем. ҳамин гуна шуморо бо иқдоме ки телевизиони Сафина гирифтааст, яъне тақдим кардани як ҳадияи кӯчак ки он ҳам диплом аст, ба он хотир ки шумо ва шумобаринҳо тавонистед Тоҷикистонро дар кишварҳои хориҷ бо ҳунару маҳорати худ маърифкар бошед, як тӯҳфа тақдим бикунад. ва чӣ гуна гуфтем, ин тӯҳфа ҳам диплом аст. ин тӯҳфаро ба шумо тақдим мекунем. муборакатон бод Муниса. бароятон муваффақият мехоҳем, бурдбориҳо мехоҳем ва бовар дорем ки дар мусобиқоти пеш омадаатон боз ба мисли дигар мусобиқаҳоятон дастболо мешавед. саломат бошед. бинандагони азиз, ёдовар мешавам ки дар нашри навбатии барномаамон меҳмони мо буданд варзишгари наврас, варзишгари ҷавон Муниса Ойматова, ки дар навъи варзиши таеквондо ветаиф машқу тамрин мекунад. ҳамин ҷо барномаи публисистии Ҷаҳонзеб ба охир мерасад, вале инро фаромӯш насозед ки тоҷикон бо ҳунару маҳорати худ зеби ҷаҳонанд. боқӣ хушу хубу муваффақ бошед.